салом дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо ин як қутӣ кола мебошад. бале, агар инро кушода карда гӯем, баъди нӯшидани як қутии кола дар вуҷуди инсон чӣ рух медиҳад? боре ҳам мароқ кардаед ки баъди нӯшидани як қутии кола дар вуҷуди шумо чӣ рух медиҳад. шумо гарчанде ки парҳези хӯроки равғании табибро пайравӣ карда истода бошед ҳам то ҳол вазн гирифта истодаед. пас чаро? дар асл яке аз сабабҳои бузурги фарбеҳӣ ва дигар бемориҳо ин нӯшокии кола мебошад. сабабаш ба монанди дигар нӯшокиҳои қуввабахш доштани шираи ҷуворимака ки боиси фруктози баланд мегардад. ҳатто ин шарбати фруктоз дар яке аз алтернативҳои солим ҳамчун дорои равғани кам тавсия дода мешавад. ин дар ҳақиқат воҳима аст. шарбати ҷуворимака ки дорои фруктози баланд аст метавонад бо дигар маҳсулотҳо якҷоя шуда бӯйро беҳтар кунад. шакар ё ин ки глюкоза як маҳсулоти дигаре ки вуҷуди инсон онро хеле нағз мебинад. глюкоза ки ба осонӣ аз ҷониби ҳар як ҳуҷайраҳо дар бадан қабул мегардад, хеле кам маҳсулоти заҳролуд истеҳсол мекунад. илова бар ин, вақте ки шумо сер мекунед, глюкоза ба мағзи сари шумо ишорат равон мекунад то ки аз хӯрдани хӯрок даст кашед. фруктозе ки танҳо аз шарбати ҷуворимака тайёр карда мешавад, хеле фаровон ва сабаби истеъмоли зиёд аст. ҳозир бошад тасаввур кунед ки каме пеш шумо як қутӣ кола нӯшидаед ва дар байни як соат дар вуҷуд чӣ мешавад мароқ доред. 10 дақиқаи аввал 10 қошуқи майда шакар ки дар таркиби як қутӣ кола вуҷуд дорад ба вуҷуди шумо ҳуҷум мекунад ки ин миқдор асосан эҳтиёҷи якрӯзаи вуҷуд аст. ҳамчунин аз ҳад зиёди ширинӣ роҳи қайкуниро мегирад, чунки кислотаи фосфор бӯйро контрол карда шуморо зери назорати худ мегирад. 20 дақиқаи аввал дараҷаи шакари хунатон баланд мешавад. ҷигари шумо ҳар як шакарро ба равған тағйир дода ҷавоб медиҳад. 40 дақиқаи аввал гавҳараки чашматон калон мешавад. фишори хун баланд мешавад. алҳол ҷигар бо шаклҳои хунгузаронӣ бештар таъсир мекунад. релизҳои адонезинаи мағзи саратон барои пешгирӣ кардани хоб аз кор мемонад. 45 дақиқаи аввал бадани шумо допамин истеҳсол карда ба маркази дилхушкунии мағзи саратон огоҳӣ медиҳад. дар асл героин ҳам ҳамин тавр огоҳӣ медиҳад. кислотаи фосфорик дар рӯдаи ғафс ба магний, калсий ва синк пайваст шуда сабаби вайроншавии метаболизма мегардад. миқдори баланди шакар ё ин ки глюкоза сабаби афзудани уринари калсий мегардад. хусусиятҳои диуретики кафеин ба авҷ мерасад ва дар ин вақт шумо маҷбур мегардед ки пешоб кунед. ҳозир бошад аз сабаби раҳоӣ ёфтан аз магний, калсий ва синк ки дар рӯдаҳои ғафс пайваста шуда буд, содиум электролит ва об шуда ба устухонҳо тақсим мешавад. баъдтар дар охир ҷисми шумо яъне вуҷудатон ба мисли девонае ба вайронкунии шакар оғоз мекунад. дар баробари ин, агар шумо пешоб карда бошед, обе ки аз кола омада буд вуҷудатонро тарк кардааст. аммо маводҳои ғизоие ки барои об пайдо кардани бадан, устухонҳои боқувват ва дандонҳо лозим буд, онҳо низ вуҷудатонро тарк карданд. албатта ки дар вақти пешоб карданатон. дар таркиби кола на фақат шарбати фруктоз, балки намак ва кафеин низ вуҷуд дорад. аз ҳамин сабаб дар вақти истеҳсоли доимии кола инсон ба бемориҳои фишори баланди хун, бемории дил, қанд ва фарбеҳӣ гирифтор мешавад. ҳамчунин аз дигар нӯшокиҳои газдор ва ширин низ парҳез кардан лозим аст. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.